Салом, дӯстон ва подписчикони азиз! Шумо дар канали Барномасоз ТВ қарор доред. Имрӯз оиди қурби асъор ба шумо маълумот медиҳам, ки дар бонкҳои Тоҷикистон доллар, евро ва рубле ба чанд баробар аст. Ва шумо тамошои бофароғат, лайк, подписка ва поделиться ро фаромӯш накунед. Дӯстони гиромӣ, лайкҳои худро гузоред, то ин ки адади бинандагон дар канали мо зиёд шаванд. Дар видеои имрӯза тарзи дуруст заряд додани телефонро ба шумо нишон медиҳам, ки ин маслиҳати мутахассисон мебошад. Агар мо телефонро дуруст заряд надиҳем, метавонад батареяи телефони мо зарар бинад, яъне дар вақти кӯтоҳ, яъне дар байни 4-5 моҳ батареяи телефони мо қисман ва ё пурра аз кор мемонад. Барои он ки батареяи телефони мо чандин солҳо хизмат кунад, пас қоидаҳои асосии заряд додани телефонро шумо бояд донед. Агар инро надонед, пас видеоро аз аввал то охир тамошо кунед. Рафтем. Маслиҳати рақами 1: телефонро ҳеҷ гоҳ пурра заряд надиҳед, яъне батареяи телефонро аз 50% то 80% заряд диҳед, бас аст. Барои смартфонҳои замонавӣ бошад, ин реҷа кифоя мебошад. Касе ки мегӯяд телефонро пурра, яъне 100% заряд диҳем, ин кори хато мебошад. Маслиҳати рақами 2: дар вақти заряд додани смартфон онро кӯшиш кунед истифода набаред. Агар имконият бошад, онро дар режими самолёт гузоред ва ё пурра хомӯш кунед. Агар дар вақти заряд додани телефон онро истифода баред, шумо ба батарея нагрузкаи иловагӣ медиҳед ва маҷбур месозед, ки баъзе элементҳои батарея беист кор кунанд, ки ин метавонад батареяи телефонро зудтар аз кор барорад. Маслиҳати рақами 3: ҳангоми истифода кардани быстрая зарядка нагузоред, ки то 100% пур шавад. Варианти идеалӣ бошад, ин 80% заряд мебошад, барои он ки дар реҷаи быстрая зарядка батареяи телефон тез гарм мешавад. Қайд кардан ба маврид аст, ки ҳамеша зарядники родной худи телефонатонро истифода баред. Ҳеҷ гоҳ зарядникҳои дигар ширкатҳоро ва ё зарядникҳои арзонро истифода набаред. Инҳо метавонанд батареяи телефонатонро зудтар аз кор бароранд. Маслиҳати рақами 4: агар шумо телефонро бисёр истифода карданӣ шавед, кӯшиш кунед ками кам то 20% заряд доштани батарея истифода баред. Маслиҳати рақами 5: кӯшиш кунед, ки телефонро ҳангоми заряд додан дар ҷое гузоред, ки он ҷой не гарми бад ва не хунуки бад бошад. Агар дар ҷои гарм телефонро дар заряд гузоштед, батарея зудтар гарм мешавад, ки ин метавонад батареяи телефонатонро зудтар аз кор барорад. Маслиҳати ахирон, яъне маслиҳати рақами 6: аз истифода кардани зарядникҳои беспроводной худдорӣ кунед, зеро ки зарядникҳои беспроводной батареяи телефонатонро тез гарм мекунад ва ин метавонад батареяи телефонатонро зудтар аз кор барорад. Ин буд шаш маслиҳати муфид оиди тарзи дуруст заряд додани телефон. Аз ин пас, агар шумо қоидаҳои Дурусти заряд доданро истифода баред, батареяи телефони дӯстдоштаи шумо боз чандин соли дигар ба шумо хизмат мерасонад. Агар видео ба шумо писанд омад, ҳатман ба видео лайк гузоред, ба канали мо обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои нав бехабар намонед. Шуморо видеоҳои нав интизор аст. То видеоҳои оянда дар паноҳи Худованд бошед. Хайр.